Сагакара таза карда монем. Ҳа, як даста гулш е дар раҳи Файзоводае, ҳай Файзоводае, ҳай Файзоводае, ҳай мурғи дили ӯ ҳамеша дар парвозае. Ҳа, як даста гулш е дар раҳи Файзоводае, ҳай Файзоводае, ҳай мурғи дили ӯ ҳамеша дар парвозае, ҳай дар парвозае. Ҳамяр як таза карда бимонем. О, бобой Холдорбой! Як касе файда дара чи? Бобой Холдорбой! Ҳоло бай бачам. Нази бо бисози тинҷи саломатиёт хубай? Мешава, худо ба шукр, худ на. Хона ака Сайчо абети нунхири ака. Хани Сайчо ҷонам? О, бобиҷон, о. А бачам, ака дағм барам, дилам мекаша барам ки ахи тамоми пов парам месӯза бачам, наметонам рафта. Хай бобиҷон, на мо як гуфтан ака бо метониси хуб мешид дари ҳамсоягарда бо. Ака Камилҷон, як чи бугум, ҳами як лаганда ҳами аш намеёри ки ман қатъи ҳами кампирам як ҷо ишта бухӯрам ҳамиҷа? Бобиҷон, ҷонум хади роид мекунам як лаганда ошу. Ана дару маърака бобиҷон, як лаганда се нафар, се нафарашон ондесиянд. Хай як лаган ош роӣ мекунам ба дасти ду нафар, ҳар се дар ҳами хонат бихӯред. Мешава боби Холдорбой? Маҳмад! О, Маҳмуд! Баба! Куҷо мегардӣ, ай сарто бега? Гаштам. Чӣ кор кардисӣ? Бозӣ кардисӣ? Бозӣ. Як калаваран туро ҳами занам додам, ақл нагирифтӣ дар. Кисата пул дорӣ? Пул дорӣ ахе? Гӯш кун. Ина обед шидай, соат 12 шидай, 12:01 шидай. Гӯш кун. Магазини Шербобой ко, Шербобо қатъиян ватандара, ватандара. Тез давида када бира ҳамҷа. Ходок кайку ходок. Ходок ка медонӣ аха? Анам ходок 10 та ходок гирифта биё. Фаҳмидӣ? Обеда мешинем мехӯрем. Чақа медам? Тез я айнара қорғон кегра. Бача калан шида ақл надора. Қати гудака бозӣ када кӯча ба кӯча мегардад. Ҳе ай қорғон ке. Ҳаст рахшаба. Э мардак, э мардак, куҷо рафтеси ту? Магазин ҳастам. Магазин чӣ дамерӣ? Хазоно хари ҳастам. Охумон гудак надорем, хаданока чо мекунӣ? Абеде худо мехӯрӣ. Э гаранге, хаданока хӯрда меша, хаданок не, ходок, ходок.